Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Дӯстон, пеш аз оғози навор мехоҳам миннатдории худро барои дастгириётон расонам. Ба ҳар яки шумо барои лайк ва комментҳои мондагиатон миннатдории худро мерасонем. Ҳамавақт хонаводу сарбаланд бошед дӯстон. Акнун боша биёед наворро оғоз мекунем. Чемпиони доимии UFC дар вазни 61 кг Алҷемин Стерлинг ва чемпиони муваққатии ин вазн Пётр Ян дар сомонаҳои иҷтимоӣ ҷанҷоли худро идома дода истодаанд. Ин дафъа Стерлинг ба Пётр маслиҳат дод ки мағлубияти худро қабул кунад. А Пётр боша гуфт ки Алҷемин шаъну шарафи худро гум кардааст. Марҳамат суханҳои Стерлинг. Барои пеш рафтан ту бояд мағлубиятҳои худро мардонавор қабул кунӣ. Қадами якум барои ислоҳ шудан ин камбудиҳои худро қабул кардан аст. Ба дигар маъно ту мағлуб шудӣ бародар, навиштааст Стерлинг ва Пётр Ян дар ҷавоб ба ӯ чунин навишт. Чӣ хеле ки набошад, ман ба монанди ту шаъну шарафи худро гум кардагӣ нестам. Ман аллакай тасаввур мекунам ки чӣ гуна ту боз баъди муҳориба ҳамон гирья мекунӣ. Ман туро пора мекунам. Бесаброна ин протсесси ислоҳшавиро интизорам, навиштааст Ян. Хотиррасон мекунем ки реванш байни Алҷемин Стерлинг ва Пётр Ян рӯзи 9 апрел дар турнири UFC 273 баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. Дӯстон, ба фикри шумо Алҷемин Стерлинг шанси ғолиб шудан дорад ё ин ки Пётр Ян ба ӯ ягон шанс намедиҳад? Метавонед фикротонро нависед. Чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Конор Макгрегор ва гангстери UFC Нейт Диаз метавонанд ки сеюм муҳорибаи худро рӯзи 2 июл дар турнири UFC 276 гузаронанд. Оиди ин чиз ҷангвари пешинаи UFC Чел Сонен дар охирон барномаи худ хабар дод. Бисёр овозаҳо оиди ҳафтаи муҳорибаҳои миллӣ рафта истоданд ки бояд аввалои моҳи июл баргузор гардад. Аз ҳама овозаи баланд ин аст ки дар ин турнир Конор Макгрегор ва Нейт Диаз муҳориба гузаронда метавонанд. Чанд муддат пеш ба ман гуфтанд ки Макгрегор моҳи август бармегардад. Аммо ҳозир ман ба сомонаҳои иҷтимоии ӯ назар карда мебинам ки ӯ сахт тамрин карда истодааст ва аллакай вазни худро кам карда истодааст. Ҳамаи ин чиз онро мефаҳмонад ки ӯ аз моҳи август дида барвақттар бармегардад. Аз ҳамин сабаб ман ба овозаҳо оиди сеюм муҳорибаи Конор ва Диаз дар ҳафтаи муҳорибаҳои миллӣ боварӣ дорам, гуфтааст Сонен. Ва дӯстон, агар ки ин овозаҳои гуфтаи Чел Сонен рост боша, пас аз ин ҷо фаҳмида мешавад ки барои чӣ UFC муҳорибаи Нейт Диаз ва Дастин Пориеро ташкил накарданд, дар ҳоле ки ҳар дуи ҷангоҳаро розигии худро дода буданд. Дӯстон, савол ба худи шумо: шахсан шумо сеюм муҳорибаи Конор ва Диазро дидан мехостед ё ин ки муҳорибаи Дастин Пориер зидди Нейт Диаз? Метавонед фикротонро нависед. Мо боша мегзарем ба дигар хабар. Топови ҷангвари UFC дар вазни нимёна, ҷангваре ки дар трешток ягон марзро намедонад, Колби Ковингтон гуфт ки ба кадом шартҳо муҳориба зидди Ҳамзат Чимаевро қабул мекунад. Чимаев бояд ки якду довталабонро шикаст диҳад. Ба рӯйхати муҳорибаҳои ман назар кунед. Ман чемпионҳоро пайҳам мезадам. Рӯйхати муҳорибаҳои ман дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб медиҳад. Барои ҳамин Чимаев бояд ки якду ғалабаҳои хуб ба даст биёрад. ӯ дар 3 ё 4 муҳориба пирӯз шудааст ва шумо мехоҳед ки ӯро ба топ вазни нимёна партоед, дар ҳоле ки худи ӯ ҳоло барои ин чиз омода нест. Ин чиз хеле бад ба анҷом расида метавонад. Бале, дар гирди ӯ хайпи калон аст. Шумо ба ӯ муҳорибаи калон медиҳед, а ӯ боша худро дар чунин муҳориба ба монанди моҳии беоб ҳис мекунад. Барои ҳамин ӯ бояд дар як-ду муҳорибаҳои калон ғолиб шавад ва баъд оиди муҳорибаи мо гап мезанем, гуфтааст Ковингтон. Хотиррасон мекунем ки Ҳамзат Чимаев айни замон дар рейтинги вазни нимёна дар ҷои 11 қарор дорад, а рақиби навбатии ӯ Гилберт Бёрнс бошад дар ҷои 2, худи Колби Ковингтон бошад дар ҷои 1 қарор дорад. Ва агар ки Ҳамзат Гилберт Бёрнсро шикаст диҳад, пас шояд ки ӯ ба топ 5 дарояд ва муҳорибаи ӯ зидди Колби Ковингтон имконпазир хоҳад шуд. Масалан, барои довталаб шудан, касе ки ғолиб шава рақиби навбатии чемпион мешавад. Фикр мекунем ки муҳорибаи Колби ва Ҳамзат яке аз беҳтарин муҳорибаҳо хоҳад шуд. Дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман фикр ақидоатонро нависед, дар канал обуна шавед то бозид хонободу сарбаланд бошед.